Салому алейкум. Давраи S1 ва S2 бо маркази O1 ва O2 дар нуқтаи А чӣ кор мекунанд? Ба ҳамдигар мерасанд, касаюдсанд. Ба ҳамин нуқта як хати рост гузаронда шудааст, ки давраи S1 дар нуқтаи А1 мебурад ва давраи S2 дар нуқтаи А2. акнун исбот кардан дар кор, ки O1 A1 O1 A1 параллел аст ба O2 A2. яъне ки исбот кардан дар кор O1 A1 A2 баробар ба кунҷи A1 A2 O2. хай дӯстони азиз, боз мо медонем, ки агар маркази ҳарди давраро пайваст кунем, ба ҳамин нуқтаи расиш қатъи мегзарад, точка касания қатъи. акнун кунҷоро бигзорем. Якум мо медонем, ки кунҷ обшия алфа алфа. айҷа маълум мешавад, ки ин секунҷа баробар тарафе, ку секунҷаи масалан ма бигирам b O1 A2, значит O1 b A1 баробари O1 A1 b. инҷаам алфа мешавад. аз инҷа бошад b O2 A2 баробаре ба O2 A2 b, барое ки радиус меда радиуси калон. яъне ки агар ки ду хат дошта бошем, як хати дига бубурашон, агар кунҷҳои накрест лежащиё баробар бошанд, тогда ин ду хат параллеланд. барое ки и угол баробари и кунҷ баробари и кунҷа, барои ҳамин ин ду хат параллеланд. масъала исбот шуд. ягон савол боша нависед. Ассалому алейкум.